ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи тиловати навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз баъд аз анҷом додани сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва мавриди истифода қарор додани як зумраи иншооти таъйиноташон гуногун ба ноҳияи Роштқалъа ташриф оварданд. дар ноҳияи Роштқалъа сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бинои маркази адлияро мавриди истифода қарор доданд. 28 сентябр баъд аз анҷом додани сафари корӣ дар ноҳияи Дарвоз, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва мавриди истифода қарор додани як зумра иншооти таъйиноташон гуногун ба ноҳияи Роштқалъа ташриф оварданд. дар ноҳияи Роштқалъа сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бинои маркази адлияро ки бо тарҳ ва стандартҳои баланди меъморӣ бунёд гардидааст, мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур яке аз бандҳои таъризишуда бахшида ба 30 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, сохтмони он дар муҳлати муқаррар гардида ва бо сифати баланд ба анҷом расонида шуд. бинои маркази адлия дар масоҳати умумии 600 метри мураббаъ сохта шуда, аз 2 ошиёна ва таххона иборат аст. дар қабати якуми иншоот толори ақди никоҳ ба қайдгирӣ ва шуъбаи назорату коргузорӣ ҷойгир буда, ошиёнаи дуюм барои кормандони нотариалӣ пешбинӣ гардидааст. бинои маркази адлия бо ташаббус дастури ҳидоятҳо ва ғамхории асосгузор сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохта ба истифода дода шуд. бинои мазкур дуошона буда бо таҷҳизот ва воситаҳои лавозимоти зарурӣ ва бо санъати баланди меъморӣ барои кормандони мақомоти адлия, нотариати давлатӣ ва сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ омода гардидааст. ман аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории самимии кормандони маркази адлия ва сокинони ноҳияро ба пешвои миллат барои чунин ғамхории беандоза изҳор менамоям. зимни боздид сарвари давлат ба сифати корҳои бунёдӣ баҳои баланд дода, ба масъулин ҷиҳати хизматрасонии хубу босифат ба мардум дастуру ҳидоятҳо доданд. қобил ба зикр аст ки то ба истифода додани иншооти мазкур кормандони соҳаи адлия дар ноҳияи Роштқалъа мушкилиҳои зиёд доштанд. акнун баъди ба истифода додани маркази мазкур мушкилоти кормандон пурра ҳал гардида, шароити хуби корӣ низ фароҳам оварда шуд. пештаро имкониятҳои кормандон рӯзга бисёр маҳдуд буданд, дар ҳар биноҳои иҷоранишин буданд ва дар биноҳое ки гӯем ки тамоман шароити корӣ надоштанд, кормандони мо кору фаъолият мекарданд ва ин ҳам ба сифати хизматрасонӣ барои мардум ва ҳам барои гӯем ки кормандон бисёр душвориҳои эҷод менамуданд. айни замон кормандони мо аз тамоми таҷҳизотҳо аз қабили компютер, принтер ва дигар таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин гардиданд, утоқҳои корӣ муҷаҳҳаз гардиданд, аз он ҷумла китобхона барои кормандон ва дилхоҳ касоне ки метавонанд аз китобхона истифода бурданд шароит фароҳам оварда шудааст ва миннатдории хешро ба ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоем ки барои хизматчиёни давлатӣ ин қадар ғамхориҳо ва шароитҳо фароҳам овардаанд ки мин баъда хизматчиёни давлатӣ бо як рӯҳияи баланд дар халқу давлати худ хизмат мерасонанд. атрофи иншоот бо гулу бутаҳои ҳамеша сабзу ороишӣ зебо гардонида шуда, роҳравҳои ҳудуди бино чароғон карда шудааст. корҳои сохтмонӣ дар маркази адлия соли 2019 оғоз шуда, он аз ҷониби сохтмончиёни маҳаллӣ бунёд гардидааст. тамоми масъулаи сохтмонӣ истеҳсоли коргоҳу корхонаҳои ватанӣ буда, пеш аз истифода аз озмоишгоҳ гузаронида шудаанд. масъулини соҳа барои фароҳам овардани шароити хуби корию хизматрасонӣ ба сарвару роҳнамои худ изҳори сипос карда ваъда доданд ки минбаъд низ сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумати кишвару ҷонибдорӣ ва дар пешрафти ватани азиз саҳми арзандаи худро мегузоранд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Роштқалъа ҳамчунин бинои нави нозироти андозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави нозироти андоз тӯҳфаи арзандаест ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба кормандони мақомоти андоз, соҳибкорон ва шаҳрвандони ноҳияи Роштқалъа. иншооти мазкур аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуриявӣ дар масоҳати умумии 692 метри мураббаъ сохта шуда, дар рафти корҳои бунёдӣ 35 нафар сохтмончии маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардиданд.
лоиҳакаш ҷамъияти саҳомии кушодаи корез лоиҳа буда, пудратчӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди орзу-як мебошад. пешвои муаззами миллат аз фароҳам гардидани имкониятҳои муосир дар ноҳияҳои дурдаст изҳори қаноатмандӣ карда, масъулинро ба хизмати содиқонаю софдилона ҳидоят намуданд. дар навбати худ кормандони мақомоти андоз аз дастгириҳои пайвастаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла фароҳам овардани беҳтарин шароити корӣ дар бинои нави нозироти андоз изҳори сипос карда, президенти мамлакатро бовар кунониданд ки дар ҷавоб ба ин дастгириҳо хубтару беҳтар фаъолият мекунанд ва тамоми донишу таҷрибаи худро ба ҷамъоварии саривақтии андозҳо дар сатҳи баланду муосир анҷом додани хизматрасонии андозӣ ба шаҳрвандону соҳибкорон равона менамоянд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар ноҳияи Роштқалъа бинои раёсати молияро мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур дар масоҳати умумии 720 метри мураббаъ доман густурда, масоҳати зери бино 610 метри мураббаъро ташкил медиҳад. аз ҷиҳати сохт ва тарҳи лоиҳавӣ бинои раёсати молия бисёр зебо буда, аз ду ошона ва таҳхона иборат аст. бинои нав аз шӯъбаҳои корӣ, китобхона, маҷлисгоҳ ва бойгонӣ иборат буда, барои кормандон шароити хуби кору фаъолият фароҳам гардидааст. иншооти мазкур аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуриявӣ бунёд гардида, пудратчии сохтумон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ваҳдат ЛТД мебошад. аснои шиносоӣ бо шароити корӣ ва суҳбат бо молиячиёни ноҳияи Роштқалъа, пешвои муаззами миллат дастур доданд ки ҷиҳати беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва саривақт пардохт кардани маоши кормандони буҷавӣ масъулияти зиёдтар ҳис кунанд ва дар баланд бардоштани иқтисодиёти кишвар саҳми муносиби худро гузоранд. дар ноҳияи Роштқалъа асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро ки бо санъати баланд бунёд гардидааст мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. майдони парчами давлатӣ дар маркази ноҳияи Роштқалъа бунёд гардида, гирду атрофи он бо шаклу услуби хоси меъморӣ сохта шудааст. баландии пояи парчам 33 метрро ташкил дода, паҳноии матои парчам 4 ва дарозияш 8 метр мебошад. дар майдони парчами давлатӣ барои сокинон шароити хуби сайру гашт ва фароғат фароҳам оварда шудааст. майдони парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Роштқалъа ҳамчунин дорои даромадгоҳи зебо буда, гирду атрофи иншоот панҷарапӯш карда шудааст. бунёду ба истифода додани рамзҳои давлатдорӣ ҳатто дар дурдасттарин минтақаҳои мамлакат бо дастури бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифта, ин иқдом намунаи беҳтарини тарбияи насли ҷавону наврас дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дониста мешавад. дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Роштқалъа асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази хизматрасонӣ ба муштариёнро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имкониятҳои иншооти нав аз наздик шинос шуда, бо кормандони бахши энергетикаи ноҳия суҳбат намуданд. маркази нави хизматрасонӣ аз ду ошона иборат буда, барои хизматрасонӣ дар бахши энергетика ба аҳолии ноҳияи Роштқалъа пешбинӣ гардидааст. дар маркази нав 40 нафар мутахассисони соҳавӣ ки асосан сокинони маҳаллиянд кору фаъолият менамоянд. сохтумони бино моҳи апрели соли ҷорӣ оғоз гардида аз тарафи ширкати Помир Энержи бо санъати баланд ва шаклу услуби хоси меъморӣ бунёд карда шудааст. дар маркази хизматрасонӣ тамоми дастгоҳҳои насли навтарин насб шуданд. аз ҷумла ташхису омодасозии ҳисобкунакҳои барқӣ низ дар ҳамин ҷо анҷом дода мешавад. зимни суҳбатҳои самимӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кормандони бахши энергетикаи ноҳияро вазифадор намуданд ки сифати хизматрасониро ба аҳолӣ баланд бардошта, барои бартарафсозии садамаву ҳолатҳои ғайричашмдош дар системаи энергетикии ноҳия, хусусан дар сардиҳои зимистон ҳамеша омода бошанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Роштқалъаи ноҳияи Роштқалъа хати нави оби нӯшокиро мавриди истифода қарор доданд.
дар ин маросим ки бо иштироки аҳолии деҳоти мазкур дар фазои хушҳоливу хурсандӣ доир гардид, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тоб додани мурвати шоҳқубури асосии таъминоти оби нӯшокӣ ба аҳолии шаҳраки медони деҳоти Роштқалъа аз ободониву хӯрамӣ ва шукуфоиҳои бештар мужда расониданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохтмони хати оби нӯшокиро дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни фархундаву некпай 30-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзандаи ҳукумати мамлакат ба сокинони шаҳраки Медон арзёбӣ карданд. корҳои бунёдӣ дар иншооти мазкур моҳи августи соли 2019 шурӯъ шуда буданд. дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ аз ноҳияҳои Роштқалъа ва Шӯғнон ҷалб шуда бо маоши хуб таъмин гардиданд. лозим ба зикр аст ки шаҳраки Медон 11 деҳаро дар бар мегирад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани хати оби нӯшокӣ деҳаҳои Савир, Медон ва кӯчаи ҷавонони шаҳрак дар маҷмӯъ 171 хоҷагии пурра бо оби нӯшокӣ таъмин шуданд. қаблан аҳолии деҳаҳои мазкур аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд. инак дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлоли давлатӣ ин мушкилии сокинон ҳалли худро пайдо кард. бояд қайд намуд ки дар натиҷаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳукумати мамлакат хуса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол то сол дар кишвар дастрасии аҳолии деҳот ба оби тозаи ошомиданӣ таъмин гардида мушкилоти ҷойдошта бартараф мегардад. ин иқдомҳои созанда махсусан ба истиқболи ҷашни 30-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ авҷи тоза пайдо карда муваффақона амалӣ шуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Роштқалъа бо роҳбарону фаъолон мулоқоти самимию созанда анҷом дода. ҳамаи иштирокчиёни мулоқотро бо ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. таъкид гардид ки дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи Роштқалъа бо истифода аз маблағҳои буҷетӣ ва ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат шумораи зиёди иншооти иҷтимоию иқтисодӣ аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ, тиббӣ, фарҳангӣ, иншооти хизматрасонӣ, биноҳои истиқомативу маъмурӣ, нерӯгоҳҳои барқи обӣ, хатҳои оби нӯшокӣ ва роҳу пулҳо бунёду аз навсозӣ карда шуданд. илова бар ин мардуми заҳматдӯсти ноҳия дар қатори сокинони дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар барои таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои зиёди созандагиро ба роҳ монда тибқи нақшаи корҳои ободониву бунёдкори 140 иншооту биноҳоро ба маблағи 35 миллион сомонӣ сохта ба истифода доданд ки ин иқдом барои боз ҳам ободу зебо шудани ноҳия ва таъсиси ҷойҳои корӣ мусоидат намудааст. президенти мамлакат ба сокинони ноҳияи Роштқалъа барои татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар ва ба соҳибкорони ба номуси ноҳия ҷиҳати иштироки фаъол дар корҳои ободониву бунёдкорӣ изҳори сипос карданд. дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки сокинони ноҳия дар оянда низ тамоми саъю талоши худро барои ҳифзи дастоварди бузургтарини истиқлол, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ, инчунин таҳкими пояҳои давлатдории миллии тоҷикон, рушди давлат ва ободии ватани соҳибихтиёрамон равона месозанд. баъд аз анҷоми сафари корӣ дар ноҳияи Роштқалъа, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ ташриф оварданд. 28 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи як зумра иншооти нав ва мулоқот бо сокинони ноҳияи Роштқалъа ба шаҳри Хоруғ ташриф оварданд. роҳбарият ва сокинони шаҳр пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. ای باغبان زندگی ما خوش آمدید، با سایه همای نکوها خوش آمدید. پیکی سعادت است کدومی شما مدام، ای پیشوا به شهر دلارا خوش آمدید. ای بدخشان نزد تو فرزانه فرزند آمده، خوش مبارک سوی ما مردی خردمند آمده. پیشوا خوش آمدید، در سینه ها جای شماست، هموطن
بادا مبارک آن ظفرمند آمده. خوش آمدید پیشوای معظم ملت. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри хорух ва ноҳияи шуғнон як зумра иншооти навро ифтитоҳ карда бо сокинон мулоқот ва дар барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок мекунанд. Jana
ёдовар мешавем ки сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон рӯзи гузашта аз ноҳияи дарвоз оғоз гардида буд. сарвари давлат дирӯз баъди ифтитоҳи як қатор иншоот бо роҳбарону фаъолони ноҳияҳои дарвоз ва ванҷ мулоқоти самимӣ доир карда ҳамаи сокинони заҳматдӯсти ин ноҳияҳоро ба ифтихори 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки барои ҳар як шаҳрванди кишвар ҷашни муқаддас, бузург ва воқеан таърихӣ мебошад, самимона табрику таҳният гуфтанд. 27 сентябр дар ноҳияи дарвоз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарону фаъолони ноҳияҳои дарвоз ва ванҷ мулоқоти самимӣ доир карда ҳамаи сокинони заҳматдӯсти ин ноҳияҳоро ба ифтихори 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки барои ҳар як шаҳрванди кишвар ҷашни муқаддас, бузург ва воқеан таърихӣ мебошад, самимона табрику таҳният гуфтанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо қаноатмандӣ таъкид карданд ки ин ҷашни сарнавиштсозро сокинони ватандӯсу меҳмоннавози ноҳияҳои дарвозу ванҷ бо рӯҳияи баланди ифтихор аз ватандорӣ, шукргузорӣ аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва дар фазои сулҳу суботи комил таҷлил менамоянд. таъкид гардид ки ҳукумати мамлакат ба рушди ҳамаҷонибаи ноҳияҳои дурдасти кӯҳистони кишвар, махсусан вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон диққати аввалин дараҷа медиҳад. таи замони соҳибистиқлолӣ бо мақсади таъмин намудани пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ноҳияи дарвоз зиёда аз 1.2 миллиард сомонӣ ва ноҳияи ванҷ 580 миллион сомонӣ маблағ равона карда шудааст. дар давоми 30 соли истиқлол дар ноҳияи дарвоз 10 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар соҳаҳои гуногун ба маблағи беш аз 500 миллион сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло татбиқи боз 7 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ идома дорад ки то имрӯз дар доираи онҳо қариб 250 миллион сомонӣ маблағ аз худ карда шудааст. дар ноҳияи ванҷ дар ин давра 10 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 30 миллион сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло иҷрои корҳо боз дар 6 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ идома дорад ки маблағи то имрӯз аз худшудаи онҳо беш аз 32 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар доираи барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳияҳо барои ноҳияи дарвоз дар солҳои 2021-2025 106 лоиҳа ба маблағи 405 миллион сомонӣ ва барои ноҳияи ванҷ амалисозӣ 112 лоиҳа ба маблағи умумӣ 160 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. то имрӯз дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба муносибати ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ тасдиқ гардида дар ноҳияи дарвоз 90 иншоот ва дар ноҳияи ванҷ 83 иншоот бунёд ва ба истифода дода шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳамаи шахсони саховатпеша, соҳибкорону сармоягузорон ва мардуми ноҳияҳо ки дар корҳои ободонию бунёдкорӣ саҳм гузоштаанд миннатдории самимӣ баён карданд. барои рушди соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияҳои дарвоз ва ванҷ масъулини бахш ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳо вазифадор шуданд ки барои истифодаи ҳарчи бештари захираву имкониятҳои мавҷуда тадбирҳои иловагӣ андешанд. зимни таҳлили соҳаи энергетика таъкид гардид ки аз ҷониби ҳукумати мамлакат бо мақсади ҳалли ин масъала як қатор чораҳои зарурӣ амалӣ гардида 28 иншооти соҳаи энергетика ба маблағи умумии зиёда аз 50 миллион сомонӣ бунёд ва ба истифодаи мардум супорида шуд. ҳоло дар қаламравии ноҳияҳои дарвозу ванҷ ва умуман вилоят якчанд лоиҳаи дигари энергетикӣ амалӣ шуда истодааст ки ба анҷом ёфтани онҳо ҳудуди барқтаъминкунӣ дар ҳамаи ноҳияҳои вилоят ба 100% расонда мешавад. вобаста ба ин вазорати энергетика ва захираҳои об, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ва ширкати Помир Энерҷӣ вазифадор карда шуданд ки татбиқи босифати лоиҳаҳои бахши энергетикаро дар вилоят таъмин намуда ҷиҳати истифодаи самараноки нерӯи барқ чораҳои зарурӣ андешанд. дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ дар ноҳияи дарвоз 34 бинои муассисаи таълимӣ барои қариб 5000 ҷойи нишаст ба маблағи умумии зиёда аз 35 миллион сомонӣ ва дар ноҳияи ванҷ 29 муассиса бо зиёда аз 4000 ҷойи нишаст ба маблағи умумии 30 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар зарфи 30 соли охир дар ноҳияҳои дарвоз ва ванҷ дар маҷмӯъ 56 муассисаи тандурустӣ бунёду азнавсозӣ карда шуда, ҳоло дар онҳо зиёда аз 500 нафар табибону мутахассисон ба аҳолии ин ду ноҳия хизмат мерасонанд.
масъулони соҳаҳои маорифу тандурустӣ вазифадор гардиданд ки барои боз ҳам беҳтар гардидани шароити муассисаҳои тиббӣ ва таълимӣ ва таъмини онҳо бо мутахассисони баландихтисос тадбирҳои илова гиандешанд. Дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки мардуми ватандӯст бо нангу номус ва матин иродаи ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ минбаъд низ бо ҳисси баланди ифтихор аз ватандорӣ дар ҳифзи дастовардҳои таърихии халқамон, истиқлолу озодӣ, сулҳу оромӣ ва ваҳдати миллӣ ҳамеша омода хоҳанд буд ва бо заҳмати содиқонаву аҳлонаи худ ватани маҳбубамон ва диёри худро боз ҳам ободу пешрафта хоҳанд гардонид. дар ҳамин ҷо баъди суханронии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муколамаи судманду созанда бо сокинони ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ баргузор шуд. дар мулоқот шаҳодати Саидҷамол хонанда аз ноҳияи Дарвоз, Тоҷинисо Манфиатхонова собиқадор аз ноҳияи Ванҷ, Нурмаҳмад Гулов собиқадор ва Фотима Сулаймонова собиқадор аз ноҳияи Дарвоз суханронӣ карданд. ин ватан моро пари парвоз дод, саддареро баҳри дониш боз дод, мо ҷавонони адолатхоҳро сӯи фардои наку овоз дод. ассалому алайкум муҳтарам пешвои муаззами миллат. салому алейкум. ниятҳою дастурҳои неку созандаи шумо сабабгори аз ин минбари баланд ба сухан баромадани ман шаҳодати Саидҷамол, хонандаи муассисаи таҳсилоти умумӣ, духтари яке аз деҳаҳои баландкӯҳи ноҳия гаштааст. талошҳои шумо дар роҳи камолоти маънавӣ нақши равшан дорад. имрӯз насли ҷавони кишвар сипосгузор ва миннатпазир аз онанд ки ташаббус ва таҳаввулотҳое ки тӯли чанд соли охир дар симои озмунҳои ҷумҳуриявӣ рӯи саҳнаи тамаддуни тоҷик падид омаданд, тавонистанд бархе аз истеъдодҳои нодирро ба олами адаб ва илми оламшумули миллати тоҷик ҳадя намоянд ва умед бар он аст ки дар оянда ҳадя хоҳанд кард. таваҷҷӯҳу дастгириҳои бевоситаи шумост пешвои муаззами миллат ки имрӯз ҷавонон аз тамоми имтиёзҳо бархурдор шуда мавқеи онҳо сол то сол устувор мегардад. мо ҷавонон хуб дарк кардем ки таваҷҷӯҳатон ба мақому мартабаи китоб хеле баланд аст ва шумо онро дар радифи модар ва ватан муқаддас мешуморед ва мо низ хуб дарк кардем ки китоб оинаи ҳаёт, калиди дари ганҷи сухан, ҳамқадаму ҳамдам ва дӯсти беғаразу вафодор аст. соҳиби бузургвор фармудааст: рӯе ки нагардад зи касе рӯи китоб аст. ба таб расидани китобҳои зиёд, ташкил намудани озмунҳои сатҳи баланд, аз ҷумла озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман, илм фуруғи маърифат ва боз чанди дигар гувоҳи диҳандаи гуфтаҳои моянд. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. завқу шавқи дӯстдорони китобро боло бурда, ҷавонони зиёди соҳиб истеъдодро муаррифӣ намудааст. банда низ иштирокчии даври ҷумҳуриявӣ ва барандаи ҷои ифтихории озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. дар соли гузашта мебошам. ин сол низ дар даври ноҳиявӣ аз номинатсияи хондан ва аз ёд намудани осори адибони муосири тоҷик сазовори ҷои аввал гашта ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтам ва барои ба мақсади дил расидан кӯшишҳои зиёд карда истодам. боварии комил дорам ки метавонам бо мутолиаи пайвастаи китоб, омӯзиши эҷодиёти адибони гузаштаю имрӯзаи тоҷик ва нависандагони машҳури халқи ҷаҳон тоҷи ғолибиятро ба сар намоям. муҳтарам ҷаноби олӣ, донишмандон мегӯянд: миллатеро ки худо дӯст дорад, сарвари оқилу доноро насибаш мегардонад. мо ҷавонон имрӯз шукрона аз он мекунем ки чунин сарвар дорем. сарваре ки ақлу заковат, ҷасорату ҷуръат, меҳру вафо, фидокорию ҷонисориаш ба ҳама қимати дунё меарзад. Салом алейкум, салом алейкум, салом алейкум. Я ҷавоб ташаккур.
سلامت باش. وقتی که شما تأکیداً ابراز می‌دارید که وطن خود را دوست دارید، از این ما جوانان دروازی به وجد می‌آییم، زیرا این هشدار شما مقرری نیست. این عبارت نه تنها از زبان بلکه از قلعه حسیات باطنی و ظاهری شما صدا می‌دهد. از نام تمام جوانان این دیار باستانی شما سروری خیرتمند و عاقل و دانا را باور می‌کنانیم که تا جان در بدن داریم این وطنی عزیز را چون مادر دوست داشته بهر آبادی آن کمر همت می‌بندیم و بهر حفظش جان جوان خود را دریغ نمی‌داریم. ما شما را دوست می‌داریم جناب عالی و با شماییم. سلامت باش. یا جان تشکر سلامت باش. خب از خودی همون غیرت کرده رفته از یک ناحیه دوردست در آزمون جمهوری اشتراک کردن، خودش هر کس وای نمی‌کند. السلام علیکم جناب عالی. سلام علیکم. من منفیت خانم و تاجیکستان سابقه دار از ناحیه ونج. پیام و درودی به پایان مردم ناحیه ونج را که مهر و صمیمیت شما را احساس میکنند پذیرایی می-نمایم. سلام باش. با دستگیری شما و سپورتشتوت شما ناحیه ونج آباد زیبا شده است. سیمای ناحیه ونج را شناخته نمی شود. آن به یکی از شهرهای زیباترین، شهرک زیباترین تبدیل یافته است. برای همه زحمت‌هایتان، برای همه خدمت‌هایتان مردم ناحیه ونج صافدلانه خدمت کرده ایستاده می‌خواهد که در رشد و نموی وطنمان سهم گذاری نماید. سلام باش. درود و سپاس به پیشوای معظم ملت. با رسوم قدیم و شکرگزاری از نعمت‌های استقلال و وحدت، سازندگی و بنیادکاری بر قدوم فیضبار مهمان عزتمند از سر تا پون درواز، بساط محبت گسترده صفا و پاکیزی قلب خویش را برایش ارمغان آورده ایم. سلام. اسرار لطف الهی را در جبینش مشاهده کرده ایم. محترم پیشوای معظم ملت، 30 سال استقلالیت از همت و حکمت، از پدیده و پیمان، از فیض و برکت مالامال و لبریز بود. 30 سال احیا و برافراشتن هنر و فرهنگ والا و اصیل تاجیکی بود. آره، جوانی 40 ساله در حد کمال و غایت جمال به ملت ضعیف و زبون و خار ابتدای سالهای 90 با کلام نو، سطر و صفحه نو سروری آغازیده کتاب تازه را از تاریخ روزگار نوین تاجیکان افتتاح کرد. اندیشه های خود را موجز، جذاب و مثبت ابراز کرده احساس خوبی از خود به زندگی شکوفا ظاهر نمود. رفتار شکرگزارانه، تاجیکانه و بسا عادی و خاکیش را القا ساخت. محترم پیشوای معظم ملت، به نظر من چنین میرسد که به کشف راز و رمز سوز و ساز قهری دل هر یک فردی کوچک و بزرگ رسیدگی کرد. به هدفهای خود باوری داشت. ملت اذیت کشیده با چنگ خویش از ورطه نابودی نجات دادش را به سوی فتح قله‌های مراد پیش برد. محترم پیشوای ملت، ما تاجیکان از خداوند به رئیس جمهور تشکر میکنیم که توانست در شرایط تیز و تند جهانی شوی زبان، فرهنگ و اصالت ملی ما را حفظ نماید. ما از فکرهای مغموم، دلشوره ها، استراب و نگرانی ها با پیشوای خود به ثروت ها، آرامش ها و آغوش گرم محبوب ها رسیده ایم. لذا هر آنچه که امروز به عنوان دستاوردهای زندگی داریم از شرافت همین فرزند خلق داریم. محترم پیشوای معظم ملت، سرنوشت و تقدیر پدیده بود است که باید خود را تازه ایجاد کنی. امروز هم روز سرنوشت است. و رسالت زندگی امام علی رحمان معمار دولت تاجیکان بوده است. تقدیر بوده است که داستان خودشناسی، خودآگاهی، خوشبختی را که ارمغان و هدیه، مژده و رضایت از زندگی است تنها او سروده باشد. محترم جناب عالی، راه در بدن کشور چون شهرک خونگذر در تن آدمی است. از راه برداشته او سنگ گذاشتن یک سنگ را پدران ما میگفتند که اجر و ثواب زیادی را دارا می باشد. از راه ما برداشتن پشمخ
пайпаякҳо пасакҳо тиёқ партову девдараҳо дар маҷмӯъ танго киномашон ҳанӯз дар тани ларзони мусофирон ҳавлу ҳарос тавлид мекунанд имрӯз аз лавҳи хотири имрӯзиён зудуда шудаанд чӣ савоберо дар худ онҳо нафта бошанд ҷаҳон ҷаҳон яке кӯҳи сияҳкӯҳи баландай миёнаш синахоҳу сахт тангай худо ҳозир ҳушм айсар бикандай аҷаб дидам сар то пӯи танго таърихи ифтитоҳи ҳамун роҳи мушкилро марҳум мӯминҷон ёдаш бахайр бо сарваи давлат чунин муаррифӣ карда буд давлати шӯравӣ бо тамоми иқтидораш чен кард сар нуги калобаашро наёфт чизе аз худ воқӣ нагузошт ва кӯшиши беҳуҷа ба хар дод сарвари кишвар онро бо ҳузури бевосита ва дастони хеш ифтитоҳ бахшид ба ин васила бадахшонро рӯш ва шукуфоӣ ҳадя пешкаш кард дасти ниёз ба дуо мебардорем ки худованд аз абри иноят бар сари ҳар як тоҷӣ борони раҳмату офият биборонад аҳсант як ҷаҳон ташаккур бо пешвои миллат ба сӯи фатҳи қуллаҳои мурод тоҷикистон ба пеш саломат бошед ҳасан бо такрор шава мегӯям ки дар дунё коре ки намешавад гӯем намешудагӣ нест фақат завқ доштан модар дар ин роҳсозиам ё ки дар бунёд карданам дигарам баромад кардагӣ ҳамунам айдан ҳамин хел барои суханронӣ бисёр табиӣ буд гоҳе меомаданд чен кардана омадан чен кардана садҳо бор омаданд чен кардана и чӣ шид ки эмомалии раҳмон омад як бор чен карда кора ҳама сар шуд ватани худ мунасиб кунанд дӯст дорем шодиқона хизмат кунем бунёд кунем созем бо умиди ҳеҷ кас шудан дар кор нест бо умиди ягон кас шудан дар кор нест бо умиди ягон давлат нашавем ки пагоҳ омада хонаи мои шуморо обод мекунад ё месозад миллати тоҷик миллати тамаддунофар аст тамаддунсоз аст шаҳрсоз аст шаҳрдор аст меъмор аст донишманд аст شاهنشاه سرور و سرکار ما خوش آمدی پیشوا و پیشبر گلکار ما خوش آمدی صلح پرور وحدت پرور یار ما خوش آمدی کیقوباد کیخسروی با آر ما خوش آمدی سوی درواز سایه کیردگار ما خوش آمدی سلامت باش حسن آفرین یک جان تشکر مادر عزیز یک جان تشکر السلام علیکم جناب عالی سلام علیکم پرزیدنت محترم امام رحمان شما را من اینومی همه یمی چی شما را خیلی مقدم به همی دروازی خشبا دخبا را خوش اومده من همیشه خرسانی و خوام نبید از که شما را پیش ببینم سال آرزو داشتم که شما را پیش ببینم ندیمت او سال دعوت نومم دان من اموش خربم امو قشلاق به ماشین نیافتم بیام ببینم نصیب همین روز بوده است نه نصیب من امروز بی که در همین زنگ بیم بیومم بعد پیشتم رحم بلنده نه ساز خوب است جناب عالی این مهنتاش مردم اکا سر کنم این در همین مدتی 30 سال کم این ریا را بگیم این بابادی ها را بگیم در واقع ناشناختنی چی هست گفتی خودت وعدت جناب عالی وعدت دادی که دروازه تیلای بدخشان کنم حقیقتا دروازه تیلای بدخشان بشکرم سلامت باشید احسن جناب عالی حاضر کدوم ایامی تاجیکستان همه دوستت میدارن در همینه همون پریزیدنت ها میبینیم فخر میکنیم میگن بینشه ای همه خشرویتا ای همه وزیرتا ای همه قد بلندتا ای همه گردوتا خشروی نغز فخر میکنیم که انا خیلی سروری خشرو داریم و نومی خودت موافقی
امام علی رحمان نومت موافق خدمت عرضی است. سلام کدوم یک خدمت های طرف گیم 7 شب 7 روز گم یک سخنی من کم قلم عاجزی میکنه به همین کارهای شما. این کارهای شما در این 30 سال کرده یگان کس نکرده است. همه صلح وحدت دوستی. پاریم در شنبه رفتم دیمش گفتم که آه اینجا ساختی پریزی های. بعد یک ایتالی ما یک ژورنالیست میپرسه که ای خاله کن میگم ای دراز میگه که در شنبه را خیلی میگم در شنبه میگه در پریز هم زخشیره چی است. ببین هزار رحمت ما دروازی ها امی خدمتات فقط امی را تگردونده نتونیم. حالا چات کنیم تار صد میگیم که سلام باشه حسن حسن همه یمینا خدمت ها خطن ای شریح ای رئیس کوچک یاشک شهر دشنبه امام علی رستم امام علی. انا من راستیا شب گم ایم وقتش کتاب میخوندم دونا بیما دگونی کم باد فاطمه زورا هر مدونا نکی دوره بیزبی رو نه مکتب روی تونسم نه چی مهنتامو برای بعد دو 5 خونده می چی نه این حالت هست خطا دیگه پیشوا میداد کوات آل میبیم میبیم دگون کار کوات ابتم برام خونم درست اما مطلع که گهواره تاگر دانش بجای من نمیشیم انا در همیشه از 5 سالگیم حواسم کرد چیای خطبیم الهام ما در فروغ سوب دانای اشتراک کرستم احسان آفرین انا لاحیوی شب گذشتم او الهاتی و او خدا یک یادم کنم برای پیرسی هم ایزا میخونم و ایزا فراموش که یاد کرده آمد 100 کتاب خوندم لحریاشی من در کتاب خوندم دوایم کتاب میخوندم باره کتاب خونه دیگه بر هم را خیلی تأثیر کردی همه کارا را چی تبگیم آخی گفته گفت سخن نداریم قلم عاجزی کنم و همین کارای شما سلامت باشه سلامت میگم قدی ثروت الهی خم نگردد دلی شادت به دوری غم نگردد الهی باشی و 100 ساله باشی که سایت ای سری ما کم نگردد. احسان ولی نام خودت فاطمه یا که یا زهرا؟ من کلونیم گیا فاطمه من. ولی ولایتی ده اشتراک کردی؟ نه ولی به اکتبر ریمه. اکتبر. حتما به جمهوری را برید. بریم سقه شرمندم نکنی بریم در همین پیریان خستم. نه چه شد؟ خیلی پره که بدون باره خیلی سوال یک که باز کمپیر یک فراموش نکنه. نه برعکس برای جوانا این چی عبرت می شود جوانا عبرت می شود میگن گل با پیران خشه جوانا خودشو گلن سلامت باشه امی کردکانو امی مادر خودشو تولش اینگه پیاد گفتن اون میخته در زبان شو گیجمه بابی امام علیم یک نواسه 2.5 ساله دارم میگه ای ببی شعر بخونم میگم بخو امام علی رحمان سروری تاجیکستان 100 سال زنده باشی به بخت ما بچگان نمو کردک 2.5 ساله رحمت انا منی در اخیر یک و 4 میستر خشومه 100 بار خشومه به همی دروازی خشباد هوا را میگم اله دولتت پاینده و پاینده تر باشد گلی باغی امید در شکفتن هر سحر باشد اگر از دولت کنی به هر جای روی دشمنان در زیر پا باشد رحمت خشومه میوه مای پیش ببیمد من کی نست کرامی میام سلام کنم خطی اکی زسال من استم خطای پیش ببینم مالک بیا
غای خالمون جنباز کرد دیگر یگان کسی دیگر یگان چه گفتنی داره از نام همه مردمی درواز و بدخشان سخن کرد دیگه این در سخنهای من نمیشد بخدا این نیم ساعت برآمد کردگی من 5 دقیقه برآمد کردگی خاله فاطمه برابر شد زیادتر شما ولی من میدانم که بعضا بچه ها از دوشنبه اومدگی اینجا نفهمیدین نه بعضا به نهایت زبانی شیوای شیرینی تاجیکی خود سخن کردن با دقت گوش کرده باشید چقدر است به نهایت چقدر دوست نمیداره این مردم ها این ملت ها چگونه دوست نمیداره بله من نمیدونم دیگر این همی حاضر من تمامی وزمینی های دنیا از سرم دور شد با شنیدن من هم خیلی زبان سخنهای شیرین شد یک جان تشکر میگم سفر آخرانم در شهر خارق بود بعد یک کارخانه میکشدیم نگاه کردم دیوال قرتی یک 15-20 نفر عورتا دایره زده ایستادن بعد نگاه کردم بعد شده یک مادر تاجیکی سال خورده خیلی در نظرم کلانسال تافت رحمم اومد بعد نزدش رفتم و گوشش را گفتم که دایره زده ایستاده است مرم نگاه نمیکند بعد گوشم گفتم آچه جان شما خدمتاتون را کردین زحمتاتون را کشیدگی هستین شما ما را گناهکار نکنید شما بیاین این سایه را اینجا بشینید اما خیلی گشت نگاه کرد گفت که من برای پیشوازگیری شما اومدم من برای شما خرسندی کرده ایستادم چی بگم دیگر رفتم کارخانه را کشادم برآمدم حاضرم راست است حاضرم دایره زده ایستاده است من این مهر و محبت صمیمیتی در سیمای یک مادر تاجیک نسبت به کلی ملت و خلق دولت تاجیکستان میدونم کوشش میکنم بیشتر در نزد مردم باشم و از طرف اجرایش سپارش‌های داده شده نظارت کنم که هیچی هم نباشد یک مشکلی مردم سبکتر شود یک پرابلم یا یک مشکل‌های اجتماعی مردم سبکتر گردد وظیفه رهبر همین است خلق است رهبر دولت را انتخاب میکند اگر مردم نباشد خلق این دولت است اگر شما نباشید دولت کجا میشه سلامت باشید خوشبخت باشید خدای تعالی همین هر آرزوی آمالی که در دل نیتان است در قلبتان است همه شما را به همان رساند سلامت باشید برای پیشوازگیری صمیمیتان یک جهان تشکر خوشبخت باشید آباد باشید بینندگان عزیز همین گونه بودن خبرهای این ساعت با رسیدن خبرهای